Дӯстони азиз, чӣ ҳол доред? Бахши зиёд ки дар рафти гап, агар ягон чӣ мегӯям, камака не то гап задем аз масъалаи тарзи суҳбат кардани ғулғули қуртуқ, яъне гриппем, ба он хотир фаният бифрастид, бахшиш. Шона кунем, шурӯъ кунем, хуллос суҳбат сар кунем. Шона кунем. Хуб, дӯстони азиз, хуб ҳастед? Тенҷати Аллоҳ баракатон диҳад. Фармед, мехоҳед суҳбат кунем, иншоаллоҳ, дар эфир дар Телеграм Бобоҷон 88 бидорем, ҳазору 2400 подписчик дорам. Ба фирм пайвасте суҳбат кунем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Аллоҳ баракат диҳад. Алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Сози, тенҷи, назе, Рамазонтон муборак. Чӣ ҳол доред, бародарои қанд, назаке, тенҷаке? Бахши зиёд ки ҳам грипп шидем, ки яъне ки гармохунук мекунем дар инҷа, ба он хотир гоҳ гоҳ чӣ мешавад, баъд мазамо мегирезонада. Чӣ ҳол доред, дӯстони азиз? Алайкум салом ва раҳмат. Фарҷонбой, сози, тенҷи, Рамазоно кати муборак. Саломат бошед, шумо низ муборак шавад. Иштиҳои ҷост меде Мартазо Колхозобод. Алайкум салом, салом алайкум. Хуб ҳастед, тенҷи? Ман прическа девона шидай, ман прическа девона шидай, машааллоҳ. Ин аймо бурмад прическамо. Ака Бобоҷон, ман пересадка кардум, 2 моҳ шид, вообще результат нест. Амриддин Исломзода, Фаридун, дар Телеграм будро, ссылка ҳаст, суҳбат кунем, иншааллоҳ. Ҳама садай, саломат бошӣ. Одилшоҳ Амриддин, бародар, сабр, ҳамаш мешавад, фақат сабр, бародар. Масъалаи мӯи сар манам худмам сомнение доштам, баъде ки 3 моҳ шиду, 4 моҳ шиду, 5 моҳ, алҳамдулилло, ина мӯи сар. Ассалому алайкум. Алайкум салом, устоди Бобоҷон, хушрӯ шуди, саломат бошӣ, дӯсти азиз. Овозаам хушрӯ рафтаистиян, Аллоҳ баракат медиҳад. Дӯстони азиз, чӣ ҳол доред? Аллоҳ баракатон диҳад, Аллоҳ баракатон диҳад, Аллоҳ баракатон диҳад. Хуб, бачаҳо, ҳамин рӯи экран нигаҳ доред, ду бор барои чилик бизанед ё ин хел бизанед, чӣ мешавад? Лайк мешавад, то просмотр бисёр шавад, одамо бисёр шавад. Алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Салому алайкум, гарму ҷӯшон аз коллективи чойхонаи дӯстон. Алайкум салом, бачаҳои дӯстон. Салому алайкум, бобоён. Чӯ хеле аққурат кардӣ дар Рамазон? Абдурраҳмон Каримов, барои чӣ душном кардагиам? Дар Телеграми ман будро, видеоро оригинала ва ё ҳамун ӯ бадбахто бигем, дар ҳамин Рамазонам ҳамун ҷоҳои дар кори худшона мемонанд ва ё намемонанд, ки барои чӣ мо ҳақорат кардем, кия ҳақорат кардем. Ба он хотир ташвиш нашавем, масала Аллоҳ ҳидоят бикунад. Ассалому алайкум, акай бобо. Алайкум салом, Шарофиддин. Бачаҳои клуб ёдгорча, салом ба ширинар. Бачаҳои клуб, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Бобоҷон, ширай, Худованд хайр адилшо, саломат бошӣ. Бародарони азиз, ҳама хуб аст, дуогӯ бошед фақат. Аллоҳ хайр. Ай, чо кард? Ки чо кард? Хуб, дӯстон, бояд намекарди ҳақорат, бародаро. Ман дар эфир ҳақорат накардам. Ман эфир рафта, ҳамун шахсе мана душном кард. Ман ҳамая кардагиам дар ҳамун Телеграм, видеои оригинал шапарт остам. Телеграми Бобоҷон ашона занед, будрои тамошо кунед, сурати ҳамон бачарам аст, ҳамаш ҳаст. Бародаро, фақат як тарафа гӯш накунед, яъне ки ӯ ҳақоратҳои ғарибача, ӯ ҳақоратҳои мана кардан, агар хита мекардан, хиёл мекардам, хита медурунди. Худо накунед. Ассалому алайкум. Дар эфири бихер, рост пушид. Прическа чӣ хела, прическа? Салом алайкум. Прическа бомба, ина. Як бор уже трошидам. Як бор уже гирифтам. Як бор уже трошидам. Не трошидам. Не, мошинка хади гирифтам, барои ки ду бор плазма кардам. Барам гуфтам, мошинка хади гирифтам. Плазма рафли дар кор наша гирифтам. Не, барои ки як хеҷуш баланд, як хеҷуш паст буромад. Вай ҳама хе меромада. Ина уже димбора, ина ми поли худ нигаҳ ки чӣ буромаиса. Ҳама хе ҳуҷум кайса, ки ҳодисай. 100% гарантия. Този хуби, акай Бобоҷон? Мега, як мега, акай Бобоҷон 100 мурдара равон мекунад, як бор намегем, як бор ақорат кард, сразу мегем. Аллоҳ айб. Акай Бобоҷон, ҳамҷа ман 2 минут вақт мети, ман гап занам? Бале, гӯш дорам, гӯштам, гап зан, бахшиш. Салом алейкум, бародари азиз, зиндаву сарбаланд бошед. Ман ҳамаи чандта видео дорам, дина як видео дига кардам барои ҳамун занаке, ки дар ҳамун канали Бобои Лангарӣ буромад ва ина ирӯз дар канали акай Бобоҷон буромад, барои ҳамун кӯмак. Бачаашон ҳамуҷа риш дора, худтон дидед, ҳамун ҳиҷомаи Бобоҷон 88. Бародаро, ман ҷавоб метавам, ба ду чашмам дидум ва даи динёрам, дао динёрам ҷавобгарам, ки ҳамун занак муҳтоҷай. Ҳамун занак не, Бобоҷон минус доштам, ман мегум, рӯи рост ман меро мегум. Ҳамун занака реально дидагим, бародаро, ки дар хонаи ин ҳами инсон нигоҳбиниш кардага, фарзанди ҳавай дар ҳиҷомаи ҳами ховай кору бор мекард. Ман ҷавоб мегум, ман ҷавоб мегум. Инами эфира запись кунед, чизе ҳаст, ҳамура мегум. Дар ҳамун видеорам буромадем, дашном кардем Лангари. Аввал видеоро Лангари, Лангарира дашном кардем, баъд мара дашном кардем, баъд видеоро Бобоҷон фири Бобоҷонро дашном кардем, дар оҷо Тоҷ такси ҳаста, вая дашном кардем, ҳамаро дашном кардем дар моҳи шарифи Рамазон. Бародаро, Аллоҳ якаву ягона ҷавоб мегум, ҳамун занака ман ба чашмум надидам. Ну, ҳамун занака ба чашм қати салом алейк кардагим, чой хӯрдагим дар сари як стол, ки пурсидагим, ки чӣ мушкиле, ой дида шихтагим, ки ҳами хела инами Бобоҷон дар хонае, ки худаш зиндагӣ мекунад, бурдагӣ нигоҳбиниш кардагиай. Дурӯғгӯ Аллоҳ хору зарил кунад дар моҳи шарифи Рамазон. Ман пиштира намегирам, минус дорам, ман фарқ надорам. Ман як бача ҳастам, ки ман рӯи рост мегӯм, ман дидагим. Бародаро, Аллоҳ дурӯғгӯра хору зарил кунад. Барои чӣ ман дидагим? Ман рафтам, барое ки ман рафтам пересадка мӯи сар часпонӣ. Чӣ хеле ки шумо медонем, Бобоҷон реклама кардак, ина мӯи сари ман, ина дестем бурумаиса уже. Ман рафтам, ҳамон бачаро дидам, приспос кардам: «Чӣ кор мекунӣ, ҷома мекунӣ?» Башиш гуфт: «Бародар, ҳамихе мушкилӣ дорам, ҳамихе, ҳамихелай». Гуфтам: «Худованд мушкилита осон кунад, чӣ гапай?» Гуфт: «Худованд ҳамин умри Бобоҷонро дуроз кунад, ки модари маро бурда дар хонааш нигоҳбин касай. Ман дар ҳамиҷа ҷимидастам, ягон сум кор кардастам, видео кардагим, бояд буроя, ҳамихе, ҳамихелай». Ман ҳамира дидум. Бародаро, вақте намедонед, ақорат накунед. Ақоратҳои шуморо мо метавонем удалить кунем. Бародар, Аллоҳ шоҳидай, дар ними Рамазон Аллоҳ шоҳидай, ки ман дидум ҳамин чиза, ман ҳамин чиза дидум. Барам кадоме метонем, дастгирӣ кунем, кадоме наметонем, дашном накунем. Бародаро, барои мӯи сарам, э дурӯғай, э мошенник, ина, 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 инами уже як моҳ 20 рӯза ина уже ҳуҷум карда рафтестай. Боварӣ надорӣ, нара ида, боварӣ надорӣ, ина реально, инамира дидем, инами реальный. Ман химам, агар ҳамин наромад ку, ман ини Бобоҷона видео мекардам, наки ина реально. Охи, ман чизе ҳаст, ҳақиқатай. Ина доруош, э бародаро, акма ина дорувое, ки мехӯрам ҳар бега. Ина, ина, Бобоҷон, ина ина доруош, ина доруе, ки ҳар бега як таи дору мехӯрам. Ина як та инаи рибный жир ай, аи мехӯрам. Ина, бародаро, я дига инаи. Акай Бобоҷон, ҳами ҳаст ё не? Ина. Тасвир дидеси, акай Бобоҷон, дидеси? Дидеси? Ина, инаи дору. Бале, дидастам. Ва инаи доруи рыбный жир, ина рыбный жир барои мӯи сар, ва инаи дору. Бародаро, ина, ина меёра, ман мехӯрам, ҳар моҳ плазма мекунам мӯи сар. Ина чизе ҳаст, ҳамура мегӯм. Чизе ки дора минус, рӯе ки ман видеош мекунам, мада фарқ надора. Ну, ҳамун занака видео кардан, ҳаме хе навистиян. Бародаро, ман билетома мекунам дар коша, числоша, числоша. Аллоҳ дурӯғгӯра хору зарил кунад, чашмоша кур кунад, ки ҳамун видеое, ки ҳамун занак буромад, ҳақиқатай, ҳақиқатай. Ман дидум. Э бародаро, неужели шумо бовар накунед? Ман дидум. Гав зан, акай Бобоҷон, ман тамом кардам. Бародаро, саломат бошӣ. Акай Фаридун, ҳарчи мекунем, ба худори Худо мекунем. Ҳасбуналлоҳ ва неъмал вакил. Лечение мекунам, бародаро, лечение мекунам. Кадмин мӯи сар рехтасе, пре лечение мекунам, плазма мекунам, консултатсия шу бепулай. Не, охи, ма Акай Бобоҷон, бахшиш, яхеш да ҳайрон мешавам, медонед, чӣ менависанд? Ту рафтӣ, ту итарӣ, ту фалонӣ, тура пул додан. Э, мара, ман муҳтоҷи ягон кас нестам, ман муҳтоҷи ягон инсон нестам. Ман барои мӯи сари худам пул додум, худам рафтам, худам часпондам, ҳамаша худам кардам. Ман ҳамиқа рафтам пеши ҳамӣ барои салом алейк. Но ман дар ҳамон вақте рафтам, ки ҳамон модарра дидам дар ҳамин ситуация, ба одамои бегона пурсидум, ҳамин ҳақиқатай, манам ранги шумоюм. Ҳама гуфт, ҳақиқатай. Бачаи ҳавая дидум, фарзандша дидум, ки инами мара дидесен ё ки Бобоҷон дидесен, ё ки дигар касо, ё худтона дар ӯ синни сол намехоҳад, ки дар экран буроя. Ҳавай буромадай, гира кард ҳавай бачаку, дар публика не, пеш ай публика гира кард, овоз чашмош рех, гуфт: «Намехоҳам, бародар, ман ёшума дар публика буром». Гуфтум: «Сабр, ки ҳамаш мешава». Ба хотири модараш, ба хотири модар ҳавай буромад, овоз чашмош рехтагиай. Пас чиз пасти экран, мақсад, шумо ақорат кардед дар моҳи шариф, занта фалон кунам, очата фалон кунам, итарӣ кунам. Надори, ақорат наки, бигзарон, бирава видеоро, ягон гап неста. Ҳаст шермардое, ки ёрдамаш мекунад, ҳар касам гирда намекунад барои модар дар экран буроя. Ё ки на қорира, ман қорира ай пеш дагиём, ин акай Бобоҷон медонад, ягон ҷои чиш нест. Ҳами хе буд, акай Бобоҷон, ай рӯи Аллоҳ гавзан, ҳами хе буд ё набуд? Аллоҳ ҳамаи моро ба рост ҳидоят кунад. Фарҷон, аҳамият начи, бачаҳо ҳама хуб, бародари азиз. Ӯ ҳақорате ки ҳаст, ӯ ҳақорат тамоман дигар чиз буд, дар дигар кор буд. Ман дар экранам, дар эфир душном накардам. Ман эфир ус рафтам, шахсе душном, баъд душномаш кардам, яъне ки я падар. Ҳамун дашмон, ҳамун дашном, ҳамун масъалаи дашном, ҳамун чие, ки ман ҳамура дидам, ҳамура ман дар Телеграм надидам. Ҳамун чия масъалаи дашном, ҳамура буровард, ҳамира метавонист. Телеграм будро, мебинӣ, ҳам Телеграм будро ва як бадбахт душномои безеб кард. Ана эфир ус рафтам, душномаш кардам, ман падарша гуфтам, тамом. Асли мардумо бояд сар кара, ҳам ҷои дар кори худшона гирифта мондианда. Анака комментариҳои мада нависиянд, ки хай, дашном кардан, дашном кардан, дашном кардан, ҳам дашном мекардан дар комментариҳои мара. Баъзеш дашном мекунад, баъзеш дастгирӣ мекунад. Ва як инсон аст, ки: «Салом алейкум, бародар, дар ин моҳи шарифи Рамазон дашном дар кор нест. Шумо блогерен, барои чӣ шумо мухлисоро ё ки подписчикоро дашном мекунед, ответ медиҳед?» Ва ман навистам ки, гӯш кун, акай боҷ, ман навистам, ки мо блогерем, яъне ки ту мегӣ, мо блогерем, мо одам нестем, морам зан дорем, фарзанд дорем, морам инсонем. Барои чӣ шумо мекунем, мо хар мекардем тоқати одам. Хоб. Ами як кас гуфта, ки Рома Каримов гуфта, ки ман рафтам, айноми Бобоҷон шуда гап задам, скидкам накарданд, 140 000 гирифтанд дар мӯи сарчаспонӣ. Рома, Аллоҳ шоҳид, ки агар занг бизан, доказать кунем кораку, манам сумитра полный бармегардонам. Ҳар нафаре ки номи Бобоҷона мегира, ҳама яку албатта скидка мекунанд. Хеле таҳмал накуне, бародар. Не, не, не. Я ҳақоратҳое кардагия, ки ман як сад экран монда, мутаассифона наметавонам, ҷа хоҳаро ҳастанд. Накаҷон, чӣ шуд? Акма. Миёмо. Ман ҳақоратҳоро надидам, акай Бобоҷон, чӣ гуфта наметавонам, барои ки надидам. Чизе ки надидам, мегӯям, ин публика ки надидам. Ҳозир, бачаҳо, ҳозир ман ҳақората мемонам, худо бубахшам. Ака, дар ин хонаи худо мегӯям, ки қад таҳмат кардам. О, Аюб бофи. Али, мара дар интернет, акай Бобоҷон, наки чизе ки надидам, мегӯм, надидам. Ҳозир ман мемонам, гӯш кун. Он Телеграм ман як лаҳза будро. Бачаҳо, бахшиши зиёд, як бор Телеграм надорӣ? Бобоҷон 88 зан биё, мана саволи ман ҷавоб ки Эмомалӣ. Ака, илтимос, амира бурор, илтимос. Астағфирулло, астағфирулло. Ҳозир мером, бародар, хати ҳоҷӣ суҳбат мекунӣ. Ҳозир ман мером. Ҳамҷа модераторам, ягон Телеграм надорӣ? Акай Саидмурод амҷа боша, акай Саид амҷа будро, Доробшоай, Саид, ки амҷа, акай Убайдулло амҷа будро, акай Убайд амҷа тамошо кида будро, амҷа набудӣ, акай Убайд. Ҳозир ман мемонамаш, тамошо гӯш кунед, шумо оригинал бинед, и бадбахта шумо бибинед. Боз бачаҳо набурӯй, ҳамҷа беста, илтимос. Барои мӯи сар нависеста, ҳамҷа номерро бинавис. Худ Телеграм дар чиҷа нест ку охир? Ютуб, Ютуб. Шӯра шудам буҷа? Шӯра шудам наздикида? Бобои қан Катерина видео буроварда ку дар наздикия? Бобо қан? Ҳа, буд. Ҳозир ман ҳозир медурам Телеграм. Хеле буд. Ҳозир ман ҳозир меёрмашу. Ҳама ҳамиҷа гӯш карда истода, бачаҳо. Ҳама гӯш кардеста, ҳама дидеста. Овози мо рафта бародаро, ҳамиҷа ҳастем, плюс бинависем. Овоз рафтеста, бародаро, плюс бинависем. Овоз омадааст, ҳама плюс кунаку. Ман як чиза мемонам, фақат ба хотири Худо бахшиш, ки ман ҳақората мемонам да. Плюс кунем, бародаро, ҳамиҷа ҳастем, плюс кунем. Плюс кунем. Ина гуфтем, ки Исусу ман надидам, дар ин публика бумона бимлем. Плюс кунем. Ина, ина. Хуб, бачаҳо, илтимос, ҳамин эфири ма рафтаеста, дар рӯи ҳамин экран ду бор бизанед, лайк шавад. Фаридун, гӯш ки, ба рӯзера просто боз ҳам бахшиши зиёд, миллион бор бахшиш, ки бачаҳо, ман душномам мемонам, то Аюби бадбахт бифаҳмам ва дигарон бифаҳманд, ки иҷа чӣ гап буд, ва бибине, ки ман аз экран хеле дур мешавам, баъд чӣ мекунам. Не, гӯш. Нигаҳ кунед, дӯстони азиз. 100 нафар гӯш кардеста. Нигаҳ кунед, овоз рафта истода, Фаридун? Овоз рафта истода? Омадеста, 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 омадеста. Бачаҳо, овоз рафта истода, Фаридун? Омадестай, омадестай. Фаридун, овоз рафта истода? Бачаҳо, овоз рафта иста, бародари азиз? Охи немеге, овоз нест. Ядам нест, менависям. Блин, астағфирулло. Бародаро, бахшиши зиёд, овоз омада истода? Хоҳиш мекунам. Зайбат кард. Бачаҳо, як борга ҳамин омадаиста, илтимос, гӯш кунед. Ҳо, омадаиста. Ин навора диде, бародари азиз? Рафт идеса, Телеграми ман 2435 подписчик дорад, диде? Ана, гӯш кунед, нигаҳ кунед, гӯш кунед. Овози худ ҳаст, телефон нест. Ҳеч хелай, бахшиши зиёд. Э, бача, ҳамин чӣ хелай, овоз нестай? Созай, созай, бумо. Фаридун. Созай, 100%, 100%, 100%. Овоз рафта истодай? Ҳо, не, бугӯ, ман овози сира нашунида истодам. Ҳозир мерава. Боз як чиз мемонам, камера ина нигаҳ кун, Фаридун. Инаҳа. Ҳозир рафт? Рафт? 100%, 100%. Ҳо? Ҳо. Ана сад гӯш кунед, фоиза. Ака, ана сад гӯш фоиз. Кунед. Шумо оригинала гӯш кунед, о, қароб ест, Фаридун, гӯш кунед. Бахшиш, бачаҳо, гӯш кунед. Паста, акай Бобоҷон, овозош паста. Ана пешки даст дига айта. Ай микрофон бигӣ. Ана рафт, соси. Ё як баш ки. Акай Бобоҷон, бигириш ку. Акай Бобоҷон. Чӣ? Дидем, дидем. Овоз нест? И чизо ҳаст, ҳаст, ҳам 100% овоз. 100%. Овоз Овоз паста. Нест? Овоз ҳаст, ҳаст. Овоз Овози нест? маро шунавидӣ? Ҳами ҳақоратҳоро шуниде? Шунидем, шунидем. Аввалаш паст буд, баъд баланд шуд. Шунидем. Ана ками бадбахта диде, ки ман чи як дар ҷо гуфтагиам. Фаҳмидем, охи, фаҳмидем. Чили паст омадеста, акай Бобоҷон, овозуш паст омадеста. Ана соси. Ту шунидӣ? Ман шунидам. Ман шунидам, ман шунидам. Дар ҳамин бихоҳӣ оригинали ҳамия бибинед, дар Телеграми Бобоҷон 88. Ина, бародари азиз, ина ҳами қа подписчик дорам, бидрои ҳамҷа видеоро бибинед. Ҳами Телеграми минай. Моллоев. Бародаро, конечно, монтажай. Обязательно ҳар як гапа монтаж мекунад. Шумо дар ин боварӣ накунед, шумо монтажай. Ман пушти Бобоҷонро намегирам. Пага да минус кунам, ман видеош мекунам, ман да вообще фарқ надорад. Ё лангариша, ё вайшай. Просто ку монтаж мекунам, бародаро, монтаж мекунам. Як саволи оддӣ шумо да. Барои чӣ? Барои чӣ? Инами эфира запись кунем. Барои чӣ? Эсем Шариф биромад, лангара я ошибкаша ё видео кард, солош қатиш видео кард. Ман пушти лангара намегирам. Ҳо, ошибка кардагиай. Барои чӣ ошибка кард видеора, мақсад чира? Чӣ ном дорад? Авиакассара ошибка кард. Ӯ ҳоҷиёшоз, яъне ма видеои вай амероя. Ӯ ошус беста. Буромад дар як видео гуфт, ба ҳамин ҷамъбаст кардам, ман кӯчур мекунам. Барои чӣ мекунӣ? Барои чӣ лангара чек нишон додӣ, доказать кардӣ, ита кардӣ? Барои чӣ ту ширкати хита намекунӣ? Просто мардбача шидан дар кор. Ҳоҷиёра 28-та, 30 нафара барои чӣ? Дар ки ҷоан худаш медона вай. Барои чӣ намеёрӣ? Дар ки ҷон ҳоҷи информация хиёли карда неста, ҳам қомадагие ки Барои чӣ вайра видео намекунад? Барои чӣ? Барои чӣ вайра видео намекунад? Барои ки мард шудан дар кор, мард. Ман пишти на бобоҷон мегирам, на ширкатша мегирам, на мада пул мераса, на лангариш, на ягон чӣ. Манам ранги шумо, бародаро, меҳнати ҳалол мекунам, дар стройка кор мекунам. Но барои чӣ ҳаққа? Яъне мо шумо бародар, мо ақл дорем, бояд ақлмона кор фармонем. Барои чӣ кунҷковӣ мекунад як касаву и коре ки хатогӣ хиша кунҷковӣ мекунад? Ҳамира шумо дар калатон ҷо кунед. Ки Фаридун дафш, я бача добавить путеса, добавить кун, дӯстам. Паноҳи ҳамаш ба Худо. Барои худтон фаҳмиде, касе да бо дар коре бидоред, дар Телеграми бобоҷон тамошо кунед. Фаридунҷон, раҳмати Худо. Иншалло, бачаҳоро бо пайваст кунам, нависесен. Хуб, Аллоҳ баракат тия. Бахшиш, бародар. Зинда бошем. Аллоҳ нигаҳбудор, бародарҷон. Хуб, хуб, бародаре ки гӯш кун, брат, тра ман якум бора мебинам, нашинохтам. Хуб, бародари азиз, баъзе чизое ки намефаҳме, биё, бас кунед, ба хотири Худо, ҳарчи нагӯем. Ин ҳаминҷа Фарик Авто навиштага. Бобоҷон, ҳарчи нанависе, бародар. Нек, бобоҷон, хизмат. Салому алейкум. Салому алейкум, ҳоҷӣ, созаки, хубӣ? Гӯш мекунам. Корако хуб? Бахшиш, акмару ман. Шукр, бародар, хуб аст, инҷи. Шукр, бахшиш, акмару ман. Ҳоҷиҷон, аҳамият натев хеле видеоканал, хеле чизоро. Як чи гуфтанем барои ҳами как раз як 200 одам ҳамиҷа гӯш кардиста. Як гапи муҳима бояд ман бирасонам да бароям бародарои тоҷик. Бародаро, инои ҳами шумо да касаса дора, ҳами ки ҷой да зиндагӣ мекунед, аз барои Аллоҳ хатиаби таи кунтона аввал тоза кунед, барое ки бисёр шидесаем бачаҳои худмон. Ба Худо, бисёри ба немлиш нашуда, 10-та квартира да даст ма, беҳад ранги саг зиндагӣ мекунанд. Ҳоҷӣ, бовар кар, и беҳад важно. Айри намехе се чор кас ҳамона уже квартира наметаҳанд. И якумаш. А дуюм дараҷаш ияй ки меоян, мисол, занг мезанем, бародари тоҷиктон дастона мегираю мегӯем: «Пул надорум, дар раҳ ховум». 3-4 рӯз ҷотон мекунад, ё ки як ҳафта ҷотон мекунад, пултона намегирад. Раҳмат ногуфта зангиш намезанем, хатиабе ки ака, ман рафтестам. И кортонам партоем, бародар. Айне ки раҳакен, мо ай шумо пул намегирем, мо тура требуд намекунем пул бите, хатиабе ҳам калити хонара битемона, хатиабе ҳам калид мона бите, ки штой мо як кас дигара бо ҷо кунем. Ранги шувори хеле одамо мода бисёр меғалта. Ба Худо, одамое ки мара ай пеш дидагиай, хичон медонанд, мешиносанд маро. Ман рума нишон наметиҳам, не Тикток да, ман сайти Тикток ҳам дорам, ман хама дар рума нишон наметиҳам, лекин номерои мара хеле медонанд, хеле одамо медонанд. Илтимос ай шумо, ӯ панҷ шаш суми шумо мо дар хуйнаи мисол яке камтарак қадри тоҷика бардорем. Ям 200 одами, 200 одами, ба Худо, ай сагоям халосшон мекунем, ба номи Аллоҳ. Ҳоҷӣ, ай тамоми мисол чен зурасмон ёрдамшон мекунем, боинам хеле мекунам, мегрезам. Ҳоҷӣ, ба фикру мара шинохтӣ, а? Алло баракатон, 100%, акаҷон, дуогӯ бош, иншаалло. Мо ҳам вақт раҳмат барои хизмататон. Не передоплата мегирем, не ягон чи, не ки хай, илтимос, бачаҳо, ҳамин кора накунем. Медонам, ки ҳол якчандта шуморо гӯш мекунанд дар ҳамин ҷо. Эфири шуморо бисёр ман медидум, медуромадам да ман имно эфир лангарӣ медуроям. Худо хайртон тия, бародари азиз, Алло баракат. Накунем, бародаро. Хай, дига. 88, бобоҷон, 88, не, 2400 подписчик дорам, бародар. Марди муҳоҷир, саломат бошед. Мегум, дига ҳама хуб, ҳоҷӣ? Алло баракатон тия, бародаро, ҳама хуб, дӯсти Худо. Саломат бошӣ, бародари қандам, алҳамдулилло. Бошӣ, бобо. Алло саломат бошӣ, ҳама нигаҳбон. Э, мурғи чикор хай, дидем, видео та даромадам, тамошо кардам, видеои оқи падар карда, ку хеле раҳмия нати, ба Аллоҳ басупоршона, Худованд ҷазои. Ҳам ҷой дар кори хичона мегирам, мепартоям, бародаро, хай, чикор кунем? Бо мегум ку, аҳамият нати, кор та пешбар тамом. Эне коре надорам. Саломат бошӣ, акаҷон, Алло баракатон тия. Гапи паса ба ман гуфта бошам, бахшиш, бародарон, накунен ҳами коротона, илтимос. Хоб, Худованд нигаҳбон аст. 100%, акаҷон, Алло баракат. Фоиза, 100%, Алло баракатон. Хуб. Бародарои азиз, Аллоҳ баракатон диҳад. Рӯзи 19-ум рейс дорем, чор нафар дар кора, ҳаҷи умра, 1500 доллар, 1500 доллар, даҳаи ахири Рамазон, инами даҳаи ахири Рамазон, чор нафар. Ҳаҷи фарзӣ ва умра метавонӣ ба ширкати Замзам ба дили пур биёӣ, бародаро. Ба ширкати Замзам ба дили пур биёӣ. Рақамҳоро баъди эфирам дар комментария мемонам. Занг бизанӣ, акай Ҳасан дар проспект мирай, раве аз пеш официальный, чӣ мегӯянд, ширкатай ба пул суҳбат кунед. Илтимос, ҳар нафаре ки ҳаҷ мебиёед, илтимос, пешакӣ қатишон суҳбат кунед, аз аҳволашон бохабар шавед, ай хӯрдан, омадан, рафтан, ҳамаша чикор кунед, бифаҳмед, илтимос. Агар ки илоям 1000 долларам меёранд, ту қатишон суҳбат кунед, бародаро. Ба ҳамон хотир хуб дар эфир Ислом Шарипов гуфти суми масҷид гирифтан қасам хӯрда, мисли дар эфири гуфтӣ ки гирифтан, ответ бите, мард бошӣ, ответ бите. Армедов Шуҳрат, бидро суҳбат кунем охир, ба як хизмат. Ман ростиш на против Эсем Шарифшум, на Аюбшум, на мо тоҷикем ҳамамо. Ман гуфтаи худо, моҳи шарифи Рамазона биёи ҳамдигар бахшӣ кунем, ба хотири Худо ҳаракат кунем, ҳамдигаре дастгирӣ кунем. Моҳи муборак аст, моҳи раҳмат аст, моҳи бахшиши гуноҳҳо аст. Мо чӣ гуноҳе мекунем, мегӯем, Аллоҳ моро мебахшад. Агар мусалмон бошем, ин чизоро мо дарк мекунем, намефаҳмем. Бародар азиз, мо дар хонаи худоем, тӯли як моҳ мешавад, иншоаллоҳ мо дар хизмат ҳастем ва мемонем. Мо 2,5 сол чи ё 3 сол шуд, ҳами ширкат кор кардем. Ай шумо кӯмак талаб дорам, бародарои азиз. Ҳар нафаре ки кӯмак кунеса, ба хотири Худо, чикор карда, мо ба қадри имкон кӯмак кардаистем. Ай Тоҷикистон, ай Ӯзбекистон, ай ҳама ҷо роҳӣ кардаистем. Қатишон суҳбат кунед, хоҳиш мекунам, хоҳиш мекунам, бародарои азиз. Рақамошон нӯҳсаду ки Фаридун навис: 915 442 16 73. Аюб мега намебахшам. Аюб шери нарай, зангшон бити ки ас чӣ нависта, аслал навистагӣ. Бародари азиз, ина 20-уми числа рейс дорем, 19-уми числа рейс дорем. Бародаро, метавонед ба дили пур занг бизанед: 915 442 16 73. Рӯзи 19-ам рейсай, чор нафари дигар дар кора, бародаро. 915 442 16 73 зангшон занед. Акай Ҳасан дар проспект мегир. Бале, бародаро, чор нафари дигар срочно дар кора. Буги, ҳама чиз якҷо буги. Салому алайкум, як чанд дорам дар хонаи Худо, дуо кун, иншоалло, дар ҳаққи ма. Алло баракатон тия, бародаро. Рӯзи чандум? 19-ум. 915 442 16 73. Ин ҳамҷа ки навиштагишай, Замзам умра, акай Фаридун навиштагишай. Ина закрепить ш кардагим, бародаро, занг бизанед ба телефон. Бахши, як хасватиракун додам. Чӣ ба ӯ зан дигар кидат кард? Аллоҳ лаънат кунад касе кидат. Дар граница одам надорӣ? Не, ман дар граница одам дар эфирам занг задӣ, кишташ натунист. Дар ҳаққи бефарзанд, иншалло, дар ҳаққи ҳама дуогӯем. Дӯстон, мо ҳоҷиёро ҷобаҷо мекунем. Боз ҳам мегӯм: 915 442 16 73. Ман номери яка Ҳасана дар комментария мемонам, занг бизанед. Инҷа 300 касе, 400 касе ду баъди эфирам диде, иншалло, занг бизанед ба дилпур. Ҳаҷи фарзӣ ва умра. Ҳаҷи фарзӣ 5000 долларай, бародаро, занг бизанед, илтимос. Барои фарзӣ ва умра аз пеш қатиш суҳбат кунед, нархи наворо бифаҳмед, хурду хӯрока ҳама ки бо ай қиртиқ ки нагуфтед ту.